Мунтахаби футболи Тоҷикистон имрӯз дуюмин бозии худро дар доираи рақобатҳои интихобии ҷоми Осиё 2023 доир намуд. Рақиби шогирдони Петр Сегр дар ин марҳила тими миллии Сингапур буд. Гузориш аз натиҷаи рақобати мазкур. дар варзишгоҳи Долон Омурзохови шаҳри Бишкек бозии дуюми мунтахаби футболи Тоҷикистон дар доираи рақобатҳои марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2023 бо якачини Сингапур доир гашт. вохӯри аз дақоиқи аввал бо ҳамлаҳои тарафан шурӯъ шуд. ҳам тими мунтахаби Тоҷикистон ва ҳам сингапуриҳо имконияти ба пеш баромаданро доштанд. дар ибтидои рақобат ҳамлагар Манушер Ҷалилов бо дарвозабон 1-1 баромад, вале мушарраф ба рах накардани дарвоза нагардид. баъдан миллипӯшони Сингапур низ самти дарвозаи Рустам Ятимов чанд хатареро ба вуҷуд оварданд. дар дақиқаҳои охири қисми аввал боз ҳамлагари марказии тими мунтахаби кишвар Манушер Ҷалилов имкон дошт ки бо усули пӯшнокӣ голи зебоиро ба самар расонад, вале ҳунари дарвозабони Сингапур боло буд. ҳамин гуна қисми аввали майдондорӣ бидуни гол ба анҷом расид. қисми дуюм бо бартарии миллипӯшони Тоҷикистон шурӯъ шуд ва онҳо имкониятҳои хуби голзаниро ба миён меоварданд. дар дақиқаи 53 баъди партофти хуби Муҳаммадҷон Раҳимов Шервони Мабадшоев тавонист билохира дарвозаи Сингапурро рахнабӣ кунад. қайд бояд намуд ки ин сеюмин голи Шервонӣ дар ду бозии охири нахустинаш дар ҳайати тими миллӣ мебошад. то поёни бозӣ ҳар ду тим кӯшиш карданд ки голи навбатиро бизананд, вале мухлисон шоҳиди голе нагаштанд ва мунтахаби Тоҷикистон ғалабаи дуюми худро дар ин мусобиқа ба қайд гирифт. тими миллии кишвар дар ду бозӣ ба дарвозаи рақибонаш 5 гол зад ва Рустам Ятимов то ҳол тӯберо аз дарвозааш берун наовардааст.